салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст анами намуд барашкаҳои баргак омадагиҳай. Нархошон духтарои хушрӯ 130 сомонӣ. Нархи донаша инро обтон гирем ба маячи арзон мекунам. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Дар баншон бабичкаам бадай духтаро. Хай бабичкошон доставка ҳаст духтарако. Ба расветкосоз нишонатиам ба. این دخترکو رنگی فیолетовый, серый, бежевый, бо серый баланд, малина цвет. Хай нирам бабичка, ирам доставка дорим духтаро. На бируза мешад. Кабути осмони бо фиолетовый, бо серый. Як ранги дигар. На бо фиолетовый баланд духтаро. Кадомаш маъқула духтаро, нархиш 130 сомони. Доставка дорем ба ҳама ҷо. Каси хал дорад марҳамат духтаро.